Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. WhatsApp мо дар рӯи экран. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, дар канал подписаться кунед. Ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред. Дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. Ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментарий нависед, мо иншоалло ки пешкаш мекунем. Ба ҳаматон, дӯстон, тамошои бо фароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписаться фаромӯш накунед, шербачаҳо. Мегузарем ба видеои имрӯза, рафтем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати акаи Парвиз, ки тӯли 6 моҳ шуди ака реклама кардесем. Борҳоятон аз Москва ва Московская область гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад, бардоро. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакент, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад, дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум, ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле? Ҳамин ҳафт, як ҳафта ҷамъ мекунем, раҳакӣ мекунад. Ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? Ҳар ҳафта ҳаста. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Аҳа, саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Котельный қарор дорем. Ана адреси метро Котельный, номерои WhatsApp акамон мондагӣ. Касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Ина мошини мо ай граница бромад. Ака, чӣ хел гузаштӣ? 100% гузаштем. Миннатдорем. Ҳамин барои граница документ дар кора ё не? Не, барои граница документ дар кор нест. Худо ба шукр, дар ду ҷо ман кадам. Ту документ дошти? Не, документи ман бучидаги буд. Поли бучидаги буд. Ман кадан хай акай ба хай худаш чай кар хай миннатдорем хеле ака ки мисол дар хеле пастию баландӣ дар бармона ҳазор раҳмат акай. Чётко гузашти ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чётко, ина бародаро гузаштан. Қоидави ягон майда чӣ нест. Так что занг бизане, насиб кардагӣ боша, ҳар рӯза рейс дорем. Дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза квартираҳои фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, Гипрозем Борбада мебошад. Як хонага дорад дар такхона, цокольный этаж, пол подвал қарор дорад гуфтагиай. Хона 30 квадратный метр, нархаш 150 ҳазор сомонӣ. Боз гуфтагиай ки дорад, дорем гуфтагиай, дӯстони азиз, 38 квадратный метр, нархи иш бошад 170 ҳазор сомонӣ. Ин нархҳо боз савдо мешаванд гуфтагиай. Техпаспорт доранд. Хонаҳо перегородка, монтажи свет, шкатур, терезаи берун, дари подъезд, яъне ки стяжкаи пол кардагианд. Нархҳояшон 150 ҳазор сомонӣ, 35 квадратный метраш, боз ҳаста 170 ҳазор сомонӣ, 38 квадратный метр. Суроға пушти деҳқонбозор, назди бозори Вориси Сомон, яъне ки бари мактаб гуфтаги бародаро. Марҳамат, номерҳои WhatsApp мондаги, тариқи номерҳои WhatsAppшон муроҷиат кунед. Ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, рӯпарӯи мошинбозор гуфтаги бародаро. Масоҳати заминаш 3,5 сотиқ заминай, 5 дар хона мебошад. Хона бо газоблок бардоштагӣ ҳастай, обу свет мушкилӣ надорад. Нархша 300 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Гуфтагие ки касме ки агар ҳамин хонаро бихара, поли документиш карда метиҳем дар номаш. Муомилаи хуб ҳам дорад. Аз номи сомонаи мо Насим Деҷа гап занед, муомилаи хуб ҳам дорад бародаро. Рақамҳо барои тамос +7 қади WhatsApp дорад, охираш 56 10. Дӯстони азиз, марҳамат, занг бизанед ва аз номи канали мо салом расонед. Дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Якатол гуфтаги бародаро. 6 дар хона мебошад, масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. Гуфтагие ки нашоди обу светаш доимӣ ҳастай. Мушкиле нест нашоди обу светаш. Нархи хонара 370 ҳазор сомонӣ мега. Марҳамат касоне ки дар комментарий нависагӣ буд аз шаҳри Ваҳдат хона ба навор бигӣ, иншоалло ки боз муомилаи хубам дорад. Дегдонхона, ошхона, кухни, яъне ки ҳамаи чиз дорад бародаро. Рақамҳо барои тамос 935 97 90 15 қади марҳамат метавонед дар тамос шавед. Дӯстони азиз, барои мотиватсияи канали мо ҳатман яъне ки дар комментария 500 плюс монед, то мо пешравии хубам кунем. Хонаро бо диққат тамошо кунед. Касоне ки хона доред ё ки ягон замин доред барои реклама кардан, дар WhatsApp роҳӣ кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳаста, ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки 14 микрорайон гуфтагия. Дехонага квартира дар панҷум ошёна мебошад, 51 квадратни метр. Дӯстони азиз, дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Ваҳдат, доми 5 ошёна, хона дар панҷум ошёна мебошад. Нархи квартира 320 ҳазор сомонӣ мега. Боз муомилаи хубам дорад бародаро. Марҳамат иваз карда мешавад гуфтагӣ ба ягон як хонага дар шаҳри Бохтар бошад. Рақамҳо барои тамос 06 40 қади. Дӯстони азиз, номери WhatsApp дорад. Марҳамат тариқи номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастишон қади муроҷиат кунед. Ва дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Абдуаваз гуфтаги бародаро. 4 дар хона мебошад, 6 сотиқ замина. Нархи хонара 235 ҳазор сомонӣ мега, ки гуфтаги боз савдои хубам мешавад. Марҳамат рақамҳо барои тамос 918 36 96 68 қади метавонед дар тамос шавед. Дӯстони азиз, хона 4 тарафаш маҳкам аст, яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. Марҳамат касоне ки аз ноҳияи Восеъ дар комментарий нависагӣ буд, иншоалло ки хона беҳтарин хона 235 мега, боз муомилаи хубам дорад. Марҳамат дӯстон дар тамос шавед. Дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Хонаи беҳтарин, ремонтҳои хуб дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Навобод гуфтагия. Дӯстони азиз, нахайр десен дурунаш чӣ хел ремонти хуб кардагай. 3 дар хонаҳай, 10 сотиқ замина, як калидор дорад. Нарша 250 ҳазор сомонӣ меояд. Дӯстони азиз, ина марҳамат хонахарҳо метавонед ҳамин хонаи арзона шумо яъне ки бихаренша. Гирди атрофи хона маҳкам кардагай. Рақамҳо барои тамос 987 93 02 20 қади метавонед дӯстони азиз дар тамос шавед. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Мирзо Турсунзода. Ду дар хонаи пастак дохтагиай, 8 сотиқ заминай, яъне ки дарвоза часпондагӣ ҳастай. Гуфтага ки ба райони Фархора қарибай. Обу свет мушкилӣ нестай. Нархи хонара 230 ҳазор сомонӣ мега. Марҳамат касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, 230 та боз савдои хуба мешавад. Хона дӯстон гуфтага ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. Марҳамат рақамҳо барои тамос 31 22 22 98 қади метавонед дар тамос шавед. Ҳатман лайкҳоро базанед ва дар канали мо подписатсия кунед. Дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаста, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бӯстон, 4 дар хона, 5 сотиқ замина. Дӯстони азиз, нархи хонара 235 ҳазор сомонӣ мега. Яъне ки бародаро, мо ҳамин хонаҳоро фақат маълумоти праша метиҳем, маълумоте ки фақат ба шумо даркоранд ҳаморо метиҳем. Кадом хона ки ба шумо даркордон бошад, ҳамёро занг бизанед. Иншоалло ки боз дар ки ҷой, яъне ки мактаб дорад, нашоди обу светеш хеле, нашоди документош хеле, ҳамаша занг зада аз худи соҳибашон пурсон мешавед. Рақамҳо барои тамос 903 90 33 47. Нархи хонара 235 мегӯянд, боз савдо мешавад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастаи новостройка мебошад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, 110 микрорайон. Доми 15 этажа мебошад бародаро, яъне ки хона худаш дар 13 этажай. Нархша 275 ҳазор сомонӣ мега, духонага, яъне ки 44 квадратни метрай. Гуфтагие ки стройкаша то моҳи январ, яъне ки буд мекунанд, моҳи январ ҳамаша месупоранд. Гуфтагие фирма боваринока. Марҳамат, нархи 275 ҳазор сомонӣ. Рақамҳо барои тамос 935 11 09 90 қади метавонед дар тамос шавед. Ина шерои нар, боз квартираи арзон гуфтем. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки тарафҳои Зарнисор. Духонага квартира дар 10 этаж, 43 квадратни метрай. Нашоди обу светиш мушкилӣ надорад. Нархша 350 ҳазор сомонӣ мега. Ихели, яъне ки ихели хонаҳоро фақат танҳо дар канали Насим Дели шумо тамошо карда метавонед, яъне ки квартираи арзон ва хонаи арзона. Рақам барои тамос 904 56 58 24 қади метавонед дӯстони азиз дар тамос шавед. Дӯстони азиз, квартираи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, поёни Корвон Грандзавод. Духонага квартира дар 4 этажай, нархша 295 ҳазор сомонӣ мега. Марҳамат, рақамҳо барои тамос 933 73 66 44 қади метавонед дар тамос шавед. Шерона, навори мо дар ҳамин ҷо ба охир расид. Апаҷоно ва акрони азиз, лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. Хайр, то видеои оянда.